KTNK Music. دست قلم ورقی سفید در دل علم نگاهی مسافد من در شبکه یکم دیدم این روزگارا برای نان نوبت بود دیدم این روزارم دیدم مسافده با چشم گریان طفلی بگناه با تن اوریان در کوچه گریان با فکر میکن فکر و چشم برابر تماشای کادر میرختابی چشم خونه ویران و ولنگار جنگ برادری غضبی پروردگار ҳама медонам ки дида инами чизора калоно ба чашми худ ҷавоно да телевизора бо болои сухтаги намакоб ҳар гуна бемориамро мешидак даи гирдоб парокандагӣ ҳар рӯз бандагӣ таваллусини боло нишон тераи зиндагира қасам ки дур мешаи модар қасам ба шири поки модар да вақтҳои қини бародарам ам дарди ман дарди бародар дарди ман қасам майдони шаҳидон да герди ҳукумат мардон ҷанги хархаша доду фиғон ҳама заводу фабрикаҳо шикаста системаи маориф вайрон мактабо баста халқи мо овезон буд дар як риштаи борик лек офтоб наздик бидаи мулки торик дар кор буд барои халқ мардои шуҷо ки ҳама камбудиҳои халқа кина ҷобаҷо пешвои миллатай пеш халқай қафош ҳаракат сӯи ваҳдат гарчанде хавф дошт ҷони худро дар хатар барои ҷони мо дар созмони милали муттаҳид тоҷикони мо овоз дод мо боз озод баъди 1100 сол давлат дорем боз мо мешавем обод зинда бош эй ватан тоҷикистони озод қасам ки дур мешаи модар қасам ба шири поки модар да вақтҳои қини бародарам ам дарди ман дарди бародар дарди ман қасам ки дур мешаи модар қасам ба шири поки модар да вақтҳои қини бародарам ам дарди ман дарди бародар дарди ман